260, 280, 300, 310, 320 ва 330 сомонӣ. ин нархи як халта ва ё 50 кило орд дар бозорҳои Душанбе аст, ки нисбат ба чанд рӯзи ахир тақрибан то 60 сомонӣ бештар шудааст. ордҳои дигар инҷо дастурхону дигаро ҳаст 320 330 ҳамин хели аст. намедонам якбора чӣ қадар ин қадар нарх боло рафт. қариб 100 сомонӣ нархи об гарон шуд. зиндагии мардуми Тоҷикистона медонед, зиндагии мардум бештари мо нонхӯр ҳастем. айн вай гирифтам, як халта ҳамон гирифтам, як халта орди дастурхон гирифтам ба хотири он ки ҳоли вай орд нав аст. деги дастурхона мо санҷидагӣ ҳастем, ордаш орди хуб аст. акун вай шаб месанҷем кани чӣ хел орди хуб бошад ва албатта харидорӣ мекунем. тоҷирон сабаби қиматшавии ордро дар вазъу омилҳои беруна мебинанд. قیمت شد یک 20 سوم 40 سوم قیمت شد. من خیلی شما میبینید ارد قزاق 300 سومون، ارد نام دویم 270 سومون، ارد یکم قزاق 290 تا 310 سومون. ما تاجرها را پرسیدم میگه در قزاقستان گندم قیمت شد. سیل زد میگه افت شد. همین حساب کمتر گندم قیمت بکردن. ارد قیمت رسید. хадамоти зиддиинҳисории Тоҷикистон низ сабаби якбора баланд шудани нархи ордро ба бориши зиёд дар Қазоқистон, таъхир дар ҷамъоварии ҳосил ва талаф ёфтани гандум рабт медиҳанд. чӣ гуна аз афзоиши нарх пешгирӣ бояд кард? ин суол сабаби тадбирҳои мудирияти бозорҳо шудааст. мо кормандони маъмурияти ҷсп маркази савдои истиқлол кӯшиш ба харҷ дорем ки нархи маҳсулот орд баланд нашавад. аз ин лиҳоз ярмарка аз ҳисоби захираҳои моддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил кардем ки то ин ки нархи орд баланд наравад. боз мо дар нархи навои мо дар захираҳои ҳукумати шаҳр 260 сомон аст. ин муайян шудагиаст. нархҳошам ҳамаш ҷобаҷо мондагиаст. биринҷ мон 10 сомон, орд мон 260 сомон, равған мон 75 сомон, шакари Россиямон 11 сомон. тибқи иттилои расмӣ дар 8 моҳи соли равон аз ҷониби 61 ширкат ба Тоҷикистон зиёда аз 590 ҳазор тонна гандум ворид шудааст. ҳоло нархи як тонна гандуми воридотӣ аз Қазоқистон ба Тоҷикистон $350 амрикоӣ пешбинӣ шудааст. ин дар ҳолест ки 4 моҳ пеш он аз $240 то $260 будааст. корхонаҳои коркарди орд дар Тоҷикистон асосан аз гандуми воридотии Қазоқистон истифода мекунанд. бо таваҷҷӯҳ ба чунин пойбандӣ, агар вазъ тӯлонӣ идома ёбад, метавонад ба нархи орд дар бозорҳои Тоҷикистон таъсири бештар расонад. Тоҷикистон наметавонад талаботи сокинонро аз ҳисоби кишти гандуми худӣ бароварда созад. қаблан масъулони вазорати кишоварзӣ гуфта буданд, талаботи солонаи сокинон ба орд тақрибан 1,5 миллион тонна аст ва барои истеҳсоли ин миқдор ғалла замини кишт надоранд.